Assalomu alaykum. Ali мардуми TikTok назмиши мо назгаштетон саломатиятон назми. Бачо якта номер 1 массажхона ёфтам. Прям шикарный массажхона, бовар кунед то. Амихе асал. Условия номер 1. Шароит ба гап нест. Ман худам омада массаж кидам. Кайф кардам. Миём дам гиф инҷа ба прям момулошон ба гап нест. Ада дароитон хандида вайкада принимать мекунам. Ҳозир ман шумо полна ҳама ҷоя абзор мекунам. А духтаро сар мекунам абзора. Духтаро ай реш асал ҳам хен кукула духтарчошон мебинед он ки обои данотон ҳам ту меоққат массажчоя ҳам ту кита меритон ҳаққаттани мия ба дам медодаги ҷо инҷа 24 ба 7 кор мекунад. Прям фрунзе ягона даричаи пешаш ба ҳозир ман шумо абзор мекунам. А духтаро сар ки абзор мекунам. Мана бачо а духтаро сар касем. Мама акун хонашуно нишон медиҳам. Прям люкс гостиница ҳичи неда инҷа ба гостиница дам гирад намнетон любой шароит аст. Душчо тоза аккуратный ҳамаш чёткий намнетон ҳама хонашуно нишон медиҳам. Прям зӯр аноми ман бетон агар скидкака медиҳам массажистскои профессионале ҳамҷа ба мама теплый полчо хурем султанский ҷоё дафҳамсетонми просто инҷа ба меафтетон ку великолепный век ба афтида мондагӣ барим мишетонда бачо реальный